ин духтар барои тӯи арӯсии худ либос интихоб мекунад, аммо фурӯшанда онро аз ё гирифта мегӯяд ки либосро даст кардан дар мағозаи онҳо манъ аст. духтар дар ҳайрат аз фурӯшанда мепурсад ки чӣ гуна дар ин ҳолат бошад, зеро пеш аз харидани либос бояд онро санҷад. фурӯшанда ба ӯ пешниҳод мекунад ки либосро аз назар гузаронад ва пас аз пардохт онро дар хонаи худ санҷад. духтар омода аст ки либосро харад, аммо фурӯшанда нархи онро боло мебарад. дар пеши чашми духтар муштарие пайдо мешавад ки либосро пӯшида буд. духтар хоҳиш мекунад ки менеҷерро даъват кунанд то мушкилотро фаҳмад. менеҷер бо ёвари худ меояд ва ба духтар мегӯяд ки барои аз назаргузаронӣ либосро духтари дигар мепӯшад. духтар аз ин хашмгин аст ки аз сабаби ранги пӯсташ бо ӯ мисли саг муносибат мекунанд. менеҷер аз духтар хоҳиш мекунад ки равад ё ба полис занг мезанад. духтар меравад, аммо дар роҳ бо соҳиби мағоза во мехӯрад. кормандон ба ӯ дурӯғ мегӯянд ки вай мехост либосро дуздад. мард аз коргарони худ хашмгин аст, зеро ин духтар зани ояндаи ӯст. пас аз фаҳмидани вазъият, мард ҳамаро аз кор озод мекунад.